Ака, занҳои деҳот бисёр кор мекунанд, меҷунбанд дар ҳавлӣ, вот фарбеҳ шиданашон вероятность аш камтар мешавад. Дар шаҳр кор ки камтар аст, ҳамин ҳисоб хай ҳаракат ки намекунанд, фарбеҳ мешаванд. Хӯрдани хӯрокҳои сунъӣ, хӯрокҳои ғайритабиӣ, хӯрокҳои имрӯз аз хориҷи Тоҷикистон ба ватани мо мебиёранд, шояд якум сабаб ҳамин бошад. Дуюмаш, ба фикрам, камҳаракатӣ. Охай, ҳама хел гамбург, хот-дог, пицца, бисёр ширинӣ ҳам хел истифода мебарем. Мо чизи табииро истифода намебарем, бисёртар истифода намебарем. Мо чизро истифода мебарем, мумкин аз сабаби ҳамин бошад. Кимиёвӣ бисёр шудааст, не, чизҳои кимиёвӣ бисёр истифода мекунанд. Мумкин, шояд аз ҳамин сабаб бошад, ки занҳо фарбеҳ шуда рафта истанд. Баръаксе, ба фикрам, дар қишлоқ ягон зан хароба намебинӣ, шаҳр да бисёртар мебинӣ. Занҳои шаҳр аз занҳои қишлоқ харобтар, чунки онҳо бисёр ба фитнес машғуланд, ба худашонро нигоҳ мекунанд. Ба фикри ман, барои назар ба деҳота шаҳрда фарбеҳ мешаванд, барои ки шаҳрда кор нестай ва ё да ҳама чи тайёрай. Занҳои қишлоқ бисёр ба ҷирғоту ширу ин хел чизҳо бисёр мехӯранд, чун чизҳои калориядор бисёр мехӯранд. Аз ҳамин сабаб назар ба занҳои шаҳр фарбеҳтар мебошанд. Қишлоқ будагиҳо бисёр вай мекунанд, ҳаракат мекунанд, может, хароб гуфтаниянд. Шаҳр будагиҳо ҳамаш хоб меранд, ин хел не. Ман фикр мекунам, ки шаҳр будагиҳо мумкин ки ақлаш кати бисёртар кор мекунанд, корхонаҳо ба бисёр ҳастанд ва ё чем хона ба. Барои ҳамин ман фикр намекунам, ки ва ё фарбе ҳастанд. Умственно хай мумкин нервничать кунад, ягон бисёртар хӯраду фарбе шавад, лекин не, нодурустӣ.